аз куҷо фаҳмем ки патенти мо, регистратсияи мо, трудовой договори мо дар база ҳаст ё нест? Албатта ин мушкилиҳо айни замон хеле зиёд шуд ва мо мушкилиҳоро ҳал кардем. Бародар Низомиддин тӯли чанд сол мешавад ки бо ин кор фаъол ҳаст ва албатта мушкилиҳои шуморо ҳал хоҳад кард. Бо тариқи WhatsApp бо ин бародар ҳамсуҳбат шавед, аз номи шабакаи Корвони Умр салом гӯед ва ба ҳама саволҳои шумо ҷавоби пурра хоҳад дод. Ногуфта намонад, бо тариқи забони тоҷикӣ, узбекӣ, русӣ метавонед ки шумо бо ин бародар суҳбат кунед ва ҳатман мушкилиҳои худро ҳал мекунед иншааллоҳ. бар шумо саломатӣ ва барори кор хоҳон ҳастам. умедворам ки мушкилиҳои шумо бо воситаи ин бародар ҳал хоҳад шуд иншааллоҳ. ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзтон бахайр. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. имрӯз чоршанбе 7 май, $100 баробар ба 1043 сомону 74 дирам ва инчунин 100 евро баробар ба 1186 сомонӣ. бародарон ва хоҳарони азиз, аз шумо хоҳиш дар видео лайк монед, то ки ҳамин авори моро дигарро бибинанд, бохабар шаванд ва ҳатман барои рекламаи аввал муроҷиат кунед ба ҳамон рақамҳои дар рӯи экран буда. ва дӯстони азиз, имрӯз 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 128 сомону 10 дирам баробар аст. ноумед намешавем.